салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. ливерпул воқеан дар бораи квадрупл фикр мекунад. Фақат 6 қадами дигар то бузургтарин воқеаи таърихӣ монд. ливерпул бемушкилӣ нест, вале дар бозии ҷавобӣ ҳам дастаи Вильяреалро шикаст дод. ҳоло баъдтар дастаи Вильяреалро таъриф мекунем. дастаи Юрген Клоп на танҳо барои Париж рафтан чипта дархост кардааст, ҳамчунин қулфи чандин дастовардҳои нодирро низ боз намуданд. Юрген Клоп ҳам баъди бозӣ гуфт ки мо худро ҳамон гунае эҳсос дорем ки гӯё ин мавсим 500 бозӣ гузаронидем. барои ҳамин ғалаба бар Вильяреалро ҳамчун пирӯзии олӣ эътироф мекунам. ливерпул мавсими имсоларо ба иштирок дар 4 мусобиқа оғоз кард ки ҳоло дар ҳар 4 ин мусобиқаҳо имкони чемпион шуданро дорад. ҷоми лигаи Англияро аллакай гирифтаанд ва навбати лигаи чемпионҳо, премер-лигаи Англия ва ҷоми Англия аст ки акнун дар лигаи чемпионҳо ба финал баромаданд ва дар финали ҷоми Англия низ бояд ба наздикӣ бо Челси рақобат намоянд. мавсими чемпионии 2019-2020 ливерпул ҳамагӣ 57 бозӣ гузаронида буд ки ин бар замми 2 суперҷом ва як бозии дигар дар чемпионати ҷаҳонии бошгоҳҳо ба қайд гирифта шудааст. бозӣ бо Вильяреал бошад аллакай барои ливерпул 57-ум бозии мавсим ба ҳисоб меравад. ҳоло мерсисайдиҳо дар пеш ҷамъу ҷамъ 6 бозии дигар доранд, ҳарчанд онҳо рекорди таърихии Челсиро аз рӯи шумораи бозиҳо дар як мавсим намешикананд, вале дастоварди таърихии худро нав мекунанд. ливерпул охирон бор мавсими 2000-2001 требл карда буд ки ҳоло имкон аст ин омор нав карда шавад. он замон дар ҷадвали премер-лигаи Англия мавқеи сеюмро гирифта буданд, вале чемпиони ҷоми Англия, ҷоми лигаи Англия ва ҷоми УЕФА гардиданд ки дар як мавсим 3 ҷоиза ба даст оварданд. нақшаи квадрупл воқеӣ аст, бале, лекин ин ҳамаш аз ливерпул вобастагӣ дорад. то охири мавсим чӣ гунае гуфтем 6 бозии дигар боқӣ мондааст ки ҳамаш дар 3 ҳафтаи наздик баргузор хоҳанд шуд. вале як чизро бояд бигӯем ки ин 6 бозӣ барои ливерпул саҳлу сода баргузор намешавад. бозии аввал бо Тоттенхем дар премер-лигаи Англия ки он ҷо бояд ливерпул ба ҳадди як имтиёз бояд ба бачаҳои Антонио Конте имконият надиҳад. баъдан бо Астон Вилла меҷанганд ва финали ҷоми Англия рӯбарӯи онҳо Челсиро пеш меорад. ана бозии ҳаёту мамут. Томас Тухел шояд барои ягона ҷоизаи мавсим тамоми нерӯи худро истифода мебарад. хулас ин бозӣ ҷанги тайёр аст. баъдан Саутҳемптону Вулверҳемптон ҳам ҳарифони охирини онҳо дар премер-лигаи Англия хоҳанд буд. агар Сити ақаллан як бозӣ мусовӣ кунад, пас метавонем дар бораи квадрупл бо дили пур ҳарф занем. охирин бозӣ рӯзи 29 май дар финали лигаи чемпионҳо ё бо Реал мешавад ё бо Манчестер Сити ки имшаб дақиқ хоҳад шуд. ситораи асосии дастаи мазкур Муҳаммад Салоҳ баъди бозӣ гуфт ки албатта ки мо квадрупл мехоҳем. дар аввали мавсим мо дар ин бора фикр ҳам намекардем, аммо ҳоло мо ба ин воқеаи таърихӣ хеле наздик ҳастем. барои чӣ не? гуфтааст Муҳаммад Салоҳ. медонед як проблемаи дигар ҳам ҳаст. нашавад ки дар охири кор ливерпул ҳам дар финали лигаи чемпионҳо аз Реал шикаст хӯраду дар финали дигарӣ аз Челси ва Гвардиола чемпиони премер-лигаи Англия шавад. Вильяреал имсол моро бори дуюм баъди коронавирус ба мусобиқаи лигаи чемпионҳо ба қавле ошиқ кард. як бошгоҳак аз як шаҳри хурдакаки наздики Валенсия ҳамон хел фарёд зад ки гӯё ин бандаи Унаи Эмериро дар плей-оффи имсола мо чандин солҳо ҳамчун қаҳрамони кадом як афсонае дар хотирҳо нигоҳ медорем. бозии гузашта 5% аҳолии шаҳри Вильяреал ба Энфилд рафта буданд ва ҳукумати шаҳр дар ҳамкорӣ бо бошгоҳ барои 1300 нафар шаҳодатномаи хориҷӣ омода карданд. дар бозии дишаба бошад 50 000 аҳолии ин шаҳр барои дастгирӣ ба майдони 22 000 даромаданд. ҳангомаҳои дигари даста дар плей-офф ин буд ки онҳо баъди мусовии бозии аввал бо Ювентус тавонистанд ки бо ҳисоби 3-0 яке аз фаворитҳоро шикаст бидиҳанд ва ҳамчунин яке аз бузургтарин дастаҳои дунё Баварияи муқтадирро дар дақиқаи 88-уми бозии дуюм пеши мухлисонашон сархам намоянд. президенти бошгоҳ Фернандо Роч аслан ба иқтисодиёти бошгоҳ дастдарозӣ намекунад. аз қарз гирифтанам барои кадом нақшае канораҷӯӣ менамояд то бошгоҳ ба муфлисшавӣ омода нарасад. мисли Барселона,
мавсими гузашта вақте аз ҳисоби мукофотпулӣ ва ҷоизаҳои дигаре ки ба даста ворид шуд 77% ба сифати кӯмак ва ҳавасмандгардонӣ ба маоши футболбозон зам гардид. соли гузашта аз ҳисоби бозиҳои ла лига онҳо даромади рекордӣ 124 миллиона ба даст оварданд ва имсол бошад бо маълумоти Swiss Ramble танҳо аз ҳисоби бозиҳои лигаи чемпионҳо 78 миллион евро фоида диданд ки ин ҳам дар таърихи бошгоҳи мазкур рекорд ба ҳисоб меравад. Вильяреал имсол барои дастаҳои дигар аз ҳисоби зарбазанӣ ҷониби дарвоза намунаи ибрат хоҳад буд. онҳоро барои идораи тӯб дастаҳои дигар шонс намедоданд, вале як бало карда кам-кам ҷониби дарвоза зарба мезаданд. дар плейофи лигаи чемпионҳо онҳо ҳамагӣ 8 зарба ҷониби ҳарифон задаанд ки аз ин 8 зарба ҳамаш ба гол табдил ёфтааст. ана барои чӣ лигаи чемпионҳо зеботарин ва зуртарин мусобиқаи футболӣ аст. вақте Вильяреал бар ин дастаҳо қариб то финал мераванд, вале дастаҳое ки миллиардҳо евро сарф карданду беҳтарин бозингари дунёро бурданд, аз минбар финал тамошо хоҳанд кард. мо дастаи Вильяреалро дар финали лигаи чемпионҳо намебинем, вале роҳи тайкардаи онҳоро фаромӯш нахоҳем кард. Вильяреал бо шарофати қаҳрамониҳои Унаи Эмери ва бозингарони дигари даста то ин даври мусобиқа омаданд ва месазад ки ҳоло дар мавриди нафаре ҳарф зада бошем ки дар 20-солагӣ дар як заводи коркарди пластикӣ кор мекард ва дар 25-солагӣ дар нимфинали лигаи чемпионҳо гол мезанад. ин нафар Букае Дия, форварди дастаи Вильяреал мебошад ки роҳи тайкардаи ӯ дар футболи касбӣ далели зебои он аст ки формулаи баналии ҳеҷ гоҳ таслим нашав то ҳол кор мекунад. дар 12-солагӣ ӯро барои санҷиши дуҳафтаина ба дастаи Сент Этьен даъват карда буданд, вале дар роҳ ба мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ шуд ки ниҳоят ӯ ба ҷои лозима нарасид. аз ёдовариҳояш ӯ падараш соати 9 субҳ ба роҳ баромаданд ва ҳатто аз хатсайри ба истилоҳ пулакӣ истифода бурданд то бе мушкилӣ ба Сент Этьен бирасанд, вале тақдир гӯё зидди мо кор мекард. ниҳоят мошин вайрон шуд ва ману падарам таксӣ дархост кардем то мошинро ба хона барем. барои санҷиши дуюмбора ба дастаи мазкур муроҷиат кардем, вале онҳо рад намуданд. ёдовар шудааст Букае Дия. дар 13-солагӣ кӯшиши дуюми худро анҷом дод ва роҳ гирифт сӯи академияи бошгоҳи Лион. дар ин бошгоҳ низ ӯро рад карданд ва сабабаш ҳам хеле аҷиб аст. маро аз санҷиши тиббӣ гузаронинданд ва хостанд ба ин восита қаду қомати ояндаи маро муайян намоянд. натиҷаи ташхис бад баромад ва онҳо гуфтанд ки мутаассифона афзоиши қадди ту ба он форварде ки мо таваҷҷӯҳ мекунем мутобиқат намекунад. хулас кӯшиши дуюмам бебарор анҷом ёфт. баъди чунин нокомиҳо Дия орзуи футболбоз шуданро яксу гузошт ва ба беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагӣ дар канори падару модар ба кӯмак пардохт. ӯ дар фабрика ва заводҳои коркарди пластикӣ кор мекард ва ҳамин тавр зиндагӣ пеш мебурд. бачаҳои завод миёни худ даста ташкил доданд ва дар чемпионати ҳафтум дараҷаи Фаронса бозӣ мекарданд. ногаҳон дар ҳаёти ӯ як саргузашти аҷибе рӯй дод. як дӯсти ӯ ки дар кӯчаҳо бо ҳам бозӣ мекарданд ӯро ба дастаи Airbus даъват кард. ин даста дар дивизиони аввали мамлакати Уэльс баромад мекард ва ба тақдири Дия ҳамон мавсим бо сабаби баромади сус ба таҳхонаи ҷадвал рафт ва ҳамин тавр ҳаққи иштирок дар мавсими ояндаро аз даст дод. шароит пеш омад то ба Фаронса баргардад то ба аҳлу оилаи худ кӯмак намояд. дар 21-солагӣ кор ҳамин хел шуд ки ӯ дар як дастаи чемпионати чорумдараҷаи Фаронса бо номи Юра Суд ба фаъолият пардозад. дар 21 бозии баргузор кардааш ҳамон вақт ба задани 15 гол даст ёфт ва скаутҳои дастаи Реймс ӯро ба бошгоҳи худ даъват карданд ва ҳамин тавр ӯ дар лигаи яки Фаронса фаъолияти футболиро оғоз намуд. ҳамакнун дар дастаи Вильяреал бозӣ мекунад ва ҳатто дар даври нимниҳоии лигаи чемпионҳо ба дарвозаи ҳоли ҳозир бузургтарин бошгоҳи ҷаҳонӣ гол мезанад. зиндагии ӯ бояд намунаи ибрати дигарон бошад. формулаи ҳеҷ гоҳ таслим нашавро кор бубаред, самара медиҳад. ва ҳамин тамом, то дидор, хайр.